Чашмои ман надида офтоба, 12 шабе, ки чашмои ман надида хоба, 12 суткае, ки омад, ҳамагӣ як дашка бад хабари нохуши. Охранник тоқат накард, очат хоҳарчат ятимай. Падар дар майхона нола дод бетоқатӣ, дубинка дар сар бад кома бурдан ма ба дастай маҳкам ба наручник. Мазори Хоҷа Сангхок бо қати шашта охранник. Дар гӯшим овоз: «Бачам, омадем наки ҳама хапай». Очаку курпай бахмалӣ чӣ ба дар болот хокай. Хоҳарча 13 солам, ки тоза дора ашкоша. Аввалака ҷонам мегуфози қотили очаша мебина, дарум тамом мега: «Очама ты кишти». Мегирия, рӯоша канда меғалта дар беҳушӣ. Дасто маҳкамай, наметонам хоҳар мехезонда. Кӯҳу кентое ки мае таншон шиштим гиран дастма. Гирияи дарунаки беовозу ови дида. Рост рафтум, задам да даста ту сурати ақраба. Хапам ҳар кадомаш мия, ҳар саволам это ма нишон медиҳам дастма, та ту ҷавобшона мега. 27-ми марта яке омадам, пацано мегам, паханат суми ёфтагиша мезана, вино меғалта дар кӯчаҳо, кӯдако мекнанаш санг шапак. Худоё, кай мебаром, дига намонда тоқат. 1827 рӯз ба танҳоӣ, ба хомӯшӣ гузашта. Баъд мара гуфтан раҳоӣ, мебаром, дар пешам ҳуе даро кушодагӣ. Метарсам наёфтоб пай берунаи рӯшноӣ. Рост мачити Мехкалон, тоҳрат баданам пок, рафтам пои пиёда мазори Хоҷа Санхок. Ай хуфтан то бомдод хондан сураи Ёсин, гӯё баргардон дестам алайра дар кӯдаким. Мегуфта хоб накарда ки ма хушу кунам хоб. Оча, бояд бини орзуҳо тахе аз зери хок. Оли надидай оча келини мехоста гита, гулдухтари хушқади. Худо раҳмати ҷовида, пояндози пеши пои арӯсат монда дар сандуқат. Набера мехоста гита нагирифтӣ, дар оғӯшат таксариҳои гулдӯзӣ, чодари арӯсӣ ваъда додӣ, ку туи хоҳарам да худат медӯзӣ. Медонам, дига сад ковум та ман намеёвам, ақаллан ҳар шаве як бор оча бидро дар ховам. Мерам хонаҳо, пахан дар кӯча ғалтидагӣ, зани навш соҳиби хона ва дар катагӣ. Хоҳарчама зада сир кард, мега: «Бесоҳиби ту э ҳаром накаш муоша сарте маеб соҳиби ю». Акаҷон, гуфта давид, қучоқум кардак хоҳарчамева. Бихеза, пашми танам зани нави пахан бисёрта накардам, киштим ура. Пахан гуфт: «Фоқит кардам, нолду занг зада тирма, тоқати тирма осон нест». Ман мерам пеши очам, бесоҳиби танҳо монда, фоҳиша шуд хоҳарчам.